ниҳояти даста ошно хоҳам кард ва оҳиста оҳиста бо чеҳраҳои расмӣ шурӯъ мешавад. бинандагони гиромӣ, рақобати Хуҷанд ва Хатлон дар доираи даври 14-уми Лигаи олии мамлакат ва дарҳол дастаи Хатлон ба пеш меравад. иваз карданд. ҳуҷуми Хатлон идома мекунад. метавонад бисёр ҳам ҳуҷуми хатарнок бошад. Пас ба канори майдон ва Амроқулов. ҳам Хатлон ва ҳам Истиқлол дар бозиҳои даври ниманиҳоӣ ба рақибони худ нисбат ба рақибони худ фаворит ҳастанд. Тошкент садрнишини ҷадвали Лига якум аст. Дар даври ниманиҳоӣ қарор дорад. зарбаи Фирдавс Чақалов. Чақалов пас ба Рашидбеков. Як зарбаи дигар ва боз ҳам зарбаи ноаниқ. ин дафъа Элчибек Рашидбеков зарба мезанад. дар ду ҳуҷуми охири худ зарбаи начандон сахт ва Қирғизбоев зарбаро бармегардонад. Кучкаров. зарбаи бисёр ҳам сахт ва гол! Хуҷанд пешсар мегардад баъди голи хело ҳам зебои Хушнудбек Бозоров. зарбаро бубинед чӣ гуна сахт буд. Квая Готсон ба тӯб расид, аммо кӯмак карда наметавонист. Тағоизода, Артофти Тағоизода дар курсии эҳтиётии Хатлон. 5 бозингар аст. Як зарбаи дигар. ин дафъа Амроқулов зарбаро иҷро мекунад. Тағоизода зарбаи навбатӣ Жангатен. Хушнудбек Бозоров. Амроқулов. Тағоизода. паси Тағоизода зарба ва Қирғизбоев ин тӯбро ҳам мегирад. айни ҳол Шорух Қирғизбоев. Шербаротов. Чақалов бисёр ҳам хуб тавонист ки тӯбро нигоҳ дорад дар ихтиёраш ва ҳангоми пасаш иштибоҳ мекунад.